Русия барои мубориза бо маводи мухаддир ва ҷинояткорӣ дар Осиёи Марказӣ $500,000 ҷудо кардааст. Дар ин бора аз сафороти Русия дар Тоҷикистон хабар доданд. Ҳамин тавр дар шаҳри Душанбе бахшида ба оғози марҳилаи дуюми лоиҳа мизи мудаввар баргузор гардид, ки дар он Вера Хуторская, намояндаи сафорот, ширкат дошт. Мо аз кори Созмони Милали Муттаҳид дар минтақаи Осиёи Марказӣ пуштибонӣ мекунем ва азм дорем, ки дар ин самт кӯмаки сиёсӣ ва моддиро идома диҳем, қайд кардааст дипломат. Гуфта мешавад, дар ҷаласа наҷоти марҳилаи аввали лоиҳа, ки дар ҷараёни он Созмони ҷавонон дар Осиёи Марказӣ барои мубориза бо истеъмоли маводи мухаддир таъсис дода шуд, баррасӣ мегардад. Он аз 25 нафар аз ҷумла намояндагони Тоҷикистон иборат буд. Марҳилаи дуюми лоиҳа барои солҳои 2023-2024 пешбинӣ шуда тамоми кишварҳои Осиёи Марказиро фаро мегирад. Ҳадафи барнома иртиботи созмон бо мақомоти давлатӣ ва пешбурди равишҳои дар сатҳи байналмилалӣ эътирофшуда ва ба далелҳо асос ёфта барои пешгирии истеъмоли маводи мухаддир мебошад.